дастаи Локомотив Пловдиви Булғористон ки дар он футболбози тоҷик Парвизҷон Умарбоев бозӣ мекунад, дар доираи марҳилаи муқаддамотии Лигаи Аврупо бо бошгоҳи Тоттенхеми Англия ҳунарнамоӣ кард. Вохӯрии дастаҳо дар Булғористон баргузор шуда бо ҳисоби 2-1 ба суди бошгоҳи англисӣ хотима ёфт. ҳисобро дар дақиқаи 71 мизбонон тавассути голи задаи Георгий Минчев боз намуданд. Дар дақиқаи 80 ҳамлагари марказии дастаи Тоттенхем Ҳарри Кейн голи ҷавобиро зада ҳисобро 1-1 намуд. Струва ми се Хари Кейн пречи на Мартин Луков да играе за Бирсент Карагерен. Колко е добър при дуспите, Хари Кейн се засилва, стреля резултата 1-1. Дар дақиқаи 85 футболбози дигари меҳмонон Танги Ндомбеле ба задани гол даст ёфта ҳисобро 2-1 сохт ва бо ҳамин натиҷа бозӣ ба поён расид. ҳамин тавр пас аз ин пирӯзӣ дастаи Тоттенхем ба даври дигар роҳ ёфта, Локомотив Пловдив бошад аз идомаи рақобатҳо маҳрум гашт. Бояд гуфт ки футболбози тоҷик дар ин дидор дар ҳайати асосӣ ба майдон баромада то дақиқаи 68 майдондорӣ намуд.